салом бинандагони гиромӣ, барномаи нештарро дар робита ба риояи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ манзуратон мегардонем. Бо шумо ҳастам таи чанд лаҳза. Ман Садриддини Сироҷиддин. дар солҳои истиқлоли давлатӣ, ин ҳам бо ташаббус ва таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат, хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, забони тоҷикӣ дар арсаи олам ҳамчун забони ноб ва дорои тарихи тӯлонӣ шинохта шуд. эҳтироми забон чун рукни асосии давлат вазифаи ҳар як шаҳрванди худшинос аст ва пуштибонию беолоиш нигоҳ доштани он умри миллатро тӯлонӣ месозад. гиромидошти забони тоҷикӣ ва устувор нигоҳ доштани мавқеи он дар байни ҷомеаи ҷаҳонӣ барои миллати тоҷик анъанаест қадима. дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо забони тоҷикӣ сухан рондани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз минбари бонуфузтарини созмони ҷаҳонӣ, созмони милали муттаҳид, худ гувоҳи гиромидошт ва эҳтироми хоси пешвои миллат аз арзишҳои миллӣ мебошад. бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш якгаҳваранд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонун дар бораи забони давлатӣ амал мекунад, ки он фаъолияти ҳамаи сохторҳоро новобаста аз шакли моликияташон дар робита ба забони тоҷикӣ ба танзим медарорад. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ, номгузории тамоми ташкилоту муассисаҳо ва марказҳои хизматрасонӣ бояд бо забони тоҷикӣ сурат гирад. имрӯз зиёданд марказҳои савдою хизматрасонӣ, ки бо номҳои тоҷикӣ фаъолият мекунанд ва дар баробари густурда таблиғ шудани самти фаъолият ҳамчунин забони тоҷикиро ҳамчун забони ноб, дорои вожаҳои зебо ва волоарзиш муаррифӣ мекунанд. аммо баъзе аз чунин марказҳо бо номҳои ғалат, бемаънӣ ва бо забону ҳуруфи ғайр иншошуда баръакс боиси коста гардидани забони миллии тоҷикӣ мегардад. дар асоси банди 22 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 феврали соли 2021 таҳти рақами 14 ҷиҳати риоя нашудани ҳолати муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, аниқтараш ҷиҳати риоя нашудани ҳолати қоидаҳои имло ва меъёрҳои забони давлатӣ дар навиштаҷот, дар корбурду насби номгузории ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳо, марказҳои хидматрасонӣ бояд ки барои ҳалли масъала, яъне кумитаи забон вазифадор гардидааст. имрӯз дар қариб ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат, аз ҷумла Душанбе, Хуҷанд, Панҷакен, Бохтар, Кӯлоб, Турсунзода, Ваҳдат ва ғайра номҳои ғалат ва иборат аз забони бегона ба назар мерасад. ин ҳам дар ҳолест ки дар назди мақомоти иҷроияи ҳар як шаҳру ноҳияи мамлакат комиссияҳои ҷамъиятии татбиқи забон фаъолият мекунад ва вазифаи онҳо иборат аст аз ба танзим даровардани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. барои он ки минбаъд соҳибкорон ба чунин ғалатҳо, барои чунин қонунвайронкуниҳо роҳ надиҳанд, пеш аз ҳама комиссияҳои татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар тамоми мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатӣ фаъолият мебаранд, онҳо бояд ки корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ ва машваратҳоро миёни соҳибкорон бо ҷалби соҳибкорони ҳудуди ноҳияашон ҳатман гузаронанд. мутаассифона чунин фаъолият ва чунин машваратдиҳиҳо каман дар кам ба назар мерасад, ки ин албатта зарари чунин хунукназариҳо ба он оқибате оварда мерасонад, ки чунин номҳои ғайримеъёр рӯз аз рӯз метавонанд зиёд шаванд. масъулини кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯянд сохторҳои дахлдор дар ин самт бояд масъулият эҳсос намоянд ва корҳои назоратиро пурзур бояд кард. дар гӯем бандҳои 42-44 барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2030, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 28 ноябри соли
2020 یعنی سال گذشته تصدیق گردیده است. مقامات وکالتدار و صلاحیتدار وادار می‌نماید تا اینکه مسئله ها رو در گویم تطبیقی گویم انامین مقررات جامع‌تر نماید. این اندیشه در صورت بیان می‌گردد که کمیته اساسی و هماهنگساز با ساختارهای قدرتی و دیگر مؤسسه‌های دخلدار و کمیسیه‌های جمعیتی تطبیق زبان این کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان میباشد. از روی ترتیب صاحبکار برای گرفتن اجازتنامه تحت این یا آن نام به کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان مراجعت میکند. این هم بعد 6 ماه فعالیت. اما طبق طلبات دیگر صاحبکار بعد از دسترس نمودن شهادتنامه و یا پتنت درباره فعالیت صاحبکاری به مؤسسه دولتی رکلام بیرونه و یا دیگر ساختارهای وابسته در شهر و ناحیه‌ها مراجعت میکند و با اجازت گرفتن در نزد مغازه و یا دکان و مرکزهای خدمترسانی خود تحت نام انتخاب گردیده آویزه نصب مینماید. حالانکه طبق طلبات کودکس انداز جمهوری تاجیکستان صاحبکار تنها بعد 6 ماه فعالیت نمودن شهادتنامه و یا پتنت صاحبکاری را به دست می‌آورد. اکنون تصور کنید مرکز و یا نقطه سودای خدمترسانی تحت دلخواه نام فعالیت میکند و بعد از 6 ماه برای به رسمیت درآوردن حجت‌ها به کمیته انداز مراجعت میکند. پس آن نام انتخاب شده با کمیته زبان و کمیسیه تطبیق زبان موافقه کرده می شود. اینجا از یک طرف کمیته انداز که 6 ماه آنها از در دوره اولی فعالیت خود از همه گونه نمودهای اندازبندی آزاد هستند. خیلی این مساعدت با فعالیت صاحبکاری هر یک شهروندان کشوری ما است. ولی هر یک شهروندی کشوری ما که خود بیوسته به فعالیت صاحبکاری آغاز میکند از همان روز اولش و حتی چند روز و چند هفته یا چند ماه پیش از آغاز فعالیتش او باید در مشورت با حقوق شناسی خود یا در مشورت با حقوق شناسانی مقامات های دخلدار باید که جهت های حقوقی فعالیت خود را بررسی نموده ایستاده پیش از همه با قانونگذاری های جمهوری تاجیکستان آشنا شود که این هم پیش از همه رعایت کردن مقررات قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان می باشد. چون که اینجا در نوبت اول پیش از همه مسئله های انتخاب نام یا نامگذاری قانونا نشان داده می شود و همزمان رعایت مقررات دیگر از جمله رعایت حتمی قاعده های املای زبان تاجیکی هنگام نوشتی استفاده و نصب نامگذاری و دیگر نوشتجات مواد تبلیغاتی ترغیباتی و دیگر انگاره ها که آنها می توانند به طریق رکلام خود را معرفی نمایند. وظیفه مؤسسه دولتی رکلام بیرونه در شهر و ناحیه‌ها به تنظیم درآوردن شعار و آویزه و هر گونه نوشتجات تبلیغاتی می باشد. این ساختار هم رابطه زیج دارد با کمیته زبان و اصطلاحات. مؤسسه دولتی رکلام بیرونه در صورت برای آویزان نمودن این یا آن نام مرکزهای سودای خدمترسانی اجازت می‌دهد که درستی آن از جانب کمیته زبان تصدیق شده است. نامگذاری شدن یک مرکز در خیابان رودکی شهر دوشنبه تحت بلا پیتزا با کمیته زبان و اصطلاحات موافقه شده است. به گفته مسئولان کمیته مذکور این برند است و فعالیت نمودن با چنین نام را قانونگذاری اجازت می‌دهد. نامگذاری شدن مرکزهای سودای خدمترسانی با زبان غیر در صورت اجازه داده می شود که صاحب ملک با شرکت خارجی تحت نام برندی فعالیت داشته شرطنامه دو طرفه داشته باشد. تنها همون وقت نامهای بیگانه یا نامهای بین المللی همچون نامگذاری اجازت داده می شوند که آنها در اساس حجت های پیشنهاد نموده صاحب کار یعنی با نشان دادن شهادتنامه ها همچون تمغه مالی کاربر شدن آن همزمان شرطنامه های دو طرفه میان صاحبکاران خارجی در آن صورت چون صاحبکار علاقه با این استفاده بردن انامین گونه تمغه های مالی از قبیل بیلا پیتزا یا اینکه اشان یا اینکه ادیداس یا اینکه سامسونگ
وقتی بله با تمغه‌های مالی همچون برند وقتی او اجازت نامه دارد در اساس حجت‌های تصدیق کننده آنها حقوقی استفاده بردن و نصب کردن چنین نام‌ها رو نوشتجات‌ها رو دارند و همزمان باید که هر یک تمغه مالی که آنها کاربرد میکنند همچون نامگذاری در بابت کاربرد همچون نامگذاری مرکزی آنها حتما آنها با زبان دولتی حروف گردان میشوند. آیا شده است همین طلبات رعایت شده است در همین در بیل پیتزا البته طبق طلبات پیشنهاد حجت‌های تصدیق کننده همچون تمغه مالی چرا نه اجازت شده است این. خود خلاصه کنید چون این نام ها خیلی و خیلی زیاد است و حتی کوچکترین نقطه های سودا بیشتر نقطه های به اصطلاح تست تیار چون این نام ها را گذاشتند. ما میتونیم مثال های زیادی رو آوریم که از قبیل بایک استریت فود تست تیار یعنی ببینید اینجا علاقه در برابر اونی که قانون شکنی قانون ویران کنی از جانب صاحبکار رخ داده هست اینجا بایک استریت فود خود علاقه این اصطلاح و نامگذاری بیگانه است و به یگان گویم استیاله آنها حقوق چنین نامگذاری کردن رو ندارند و به زبان تاجیکی حتی تست تیار ترجمه نمودن آنها هم خلاف زبان ادبی معیار است چون که فست فود این تست تیار نبوده بلکه این خوراک‌های زودپز غذاهای زودپز و غذاهای سردستی رو به زبان تاجیکی میگویند که اون به زبان خارجی یعنی فست فود است یعنی خوراک سردستی یا اینکه خوراک‌های زودپز نه اینکه تست تیار. به دست آوردن برند طلبات مخصوص دارد آیا تصور کردن میتواند که چنین نقطه خرد خدمت رسانی امکان استفاده برند های جهانی را داشته باشد اگرچه نقطه های به اصطلاح تست تیار با نام های بیگانه در بعض شهر و ناحیه ها کمتر به نظر رسد ولی در شهرهای دوشنبه باختر و خوجند خیلی زیاد دیده می شود. مثلا در شهر باختر چنین نقطه پند نامگذاری شده است و این نام با حرف‌های کلان در کوچه مرکزی شهر نوشته شده است. گمان کردن که مسئولین آن را ندیدند غیر امکان می باشد. در همین رابطه در شهر و ناحیه‌های مملکت قرارهای دخلدار نیز به تصویب رسیده است و نظارت آن هم بر دوش کمیسیاهای جمعیتی تطبیق زبان واگذار است. از زیاد شدن نام‌های غلط و از زبان غیر ترتیب یافته برمی‌آید که فعالیت کمیسیاهای فوق الذکر در شهر و ناحیه‌ها قناعت بخش نیست. کارمندان کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان مسئولیت را در این دایره بر ذمه خود شهروندان و یا صاحب مغازه و یا دکان واگذار می‌کند. یعنی عیب را به سر آنها می‌گذارد و ابراز می‌دارد که پیش از همه شهروندان در این سمت باید مسئولیت حس کنند و احترام زبان دولتی را همچون مقدسات ملی به جا آورند. شهروندان صاحب زبانان وظیفه دارند تا گویم در اساس مقررات قانون تنها به تنها با انتخاب نام‌های زیبا و خوشایند و دلپسند در دایره فعالیتشان به زبان دولتی نام را انتخاب کنند که این نام‌ها خود معرفی کننده گویم یک جبهه فرهنگ و زبان و تاریخ و تمدن ما هم محسوب می شود. متاسفانه از جانب صاحبکاران که پیش از همه آنها باید برای انتخاب نام و گویم با قید گرفتن نامگذاری نام تشکیلات و مؤسسه‌شان باید که با کمیته زبان و اصلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان موافقه کنند یا خود در محل زیستشان با کمیسیاهای تطبیق عملی سازی همین قانون مذکور موافقه نمایند. بله این درست است. هر شخص خودشناس و خودآگاه باید حسی وطندوستی و میهن‌پرستی داشته باشد و به ارزش‌های عمومی ملی ارج گذارد ولی فراموش نباید کرد که زمان جهانی شوی است و احتیاطکاری و زیرکی در همه سمت‌ها ضرور میباشد. اساساً چنین قاعده ویرانکنی در صاحبکاری خرد دیده میشود. بعضی از نفرانی که به صاحبکاری خرد مشغول میشوند درباره قانونگذاری معلومات ندارند.
ҳар як соҳибкор бояд ки дар ҳамкориҳои муштарак пеш аз ҳама дар интихоби ном масъул аст ва ин надонистани қонун аз ҷавобгарӣ ҳаргиз ӯро озод карда наметавонад. Шаҳрвандоне ки хунукназарона ба ин масъалаҳо муносибат мекунанд дар асоси моддаи 89 кодекси ҳуқуқ вайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла шахсони воқеӣ ба ҳадди нишондиҳандаи аз 15 то 20 ва шахсони мансабдор ба ҳадди андозаи аз 20 то 40 нишондиҳанда барои онҳо муҷозот таъин гардидааст, муҷозоти маблағи пулӣ. чунин номҳои мағоза ва марказҳои хизматрасонӣ ки бо забони ғайр иншо шудаанд ва ғалат мебошанд қариб дар ҳамаи кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе аз ҷумла дар маркази шаҳр хиёбони Рӯдакӣ дида мешавад. инчунин дар назди бозорҳо ҳамарӯза тавассути кӯчаҳои марказӣ ҳазорон нафар сокинону меҳмонон гузар мекунанд ва ба номҳои ғайри тоҷикие ки дар тоқи мағозаву дӯконҳо навишта шудаанд ҳатман чашмашон меафтад. Матрикс, Чикаго, Паблик Пабу, чандин номҳои дигар ва инчунин навиштаҷот бо забонҳои русӣ ҳастанд ки дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳо бо ҳарфҳои калон насб гардидаанд. танҳо дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд ғалатҳои зиёд дар навиштаҷот ва номҳои ба фарҳанги тоҷикӣ бегона ба монанди Темуриён, Фасон, Нозплюс, Дуэт, Люкс, Диана, Келинпошо ва ғайра дида мешавад ки ташвишовар. пеш аз оне ки марказҳои хизматрасонӣ ба фаъолият оғоз намуданд, бояд ба таври хаттӣ ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ба комиссияи ҷамъиятӣ муроҷиат намоянд. Шакли ягонаи ариза низ омода карда шудааст ва баъди пешниҳоди ариза ва замимаи ҳуҷҷатҳои дахлдор ва гирифтани хулосаи комиссия барои номгузорӣ намудан иҷоза дода мешавад ва ҳамзамон номҳое ки имрӯз ғайри забони давлатӣ ҳастанд аз ҷониби комиссия рад карда мешаванд ва ба онҳо тавсияҳои муфид баҳри номгузорӣ намудани мағозаву марказҳои хизматрасонӣ дода мешавад ва ҳамзамон бо мақсади ба танзим даровардани номгузории марказҳои хизматрасонӣ ва иншоотҳое ки имрӯз дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд фаъолият мебаранд якчанд маротиба аз ҷониби комиссия рейдҳо гузаронида шуданд ва барои бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта ба онҳо огоҳнома низ дода шуданд ки муҳлати огоҳнома аз ҷониби комиссия 10 рӯз муқаррар гардидааст ва ҳангоми дар муҳлате ки муқаррар гардидааст бартараф нагардидани номгузориҳои ғайри забони давлатӣ онҳо барои андешидани чораҳои ҳуқуқӣ ки дар асоси моддаи 89 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ пешбинӣ гардидааст барои андешидани чораҳои ҳуқуқӣ ба мақомоти ҳисси ҳуқуқ пешниҳод карда мешаванд. воқеан имрӯз дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ки номгузориҳое ки ғайри забони давлатӣ ба чашм мерасанд баъзе иншоотҳо ва марказҳои савдои номгузорӣ гардиданд ки воқеан ба худи ҳамон марказ то андозае ҳам вобастагӣ надоранд. онҳо аслан мон дар таҷрибаи хеш ва таҳлилое ки гузарондем маълум мегардад ки онҳо асосан аз ҳисоби оне ки масалан номи фарзандони онҳо ва ё ки номи шахсии худашон ва ё номи ягон аҳли оилаи худашонро бар таъкия намуда ба он номгузории мағозаи худро пешбинӣ менамоянд ва номгузории онҳо ба чунин тарз сурат мегирад. масалан Темуриён чихеле ки шумо қайд кардед дуруст дар ҳақиқат имрӯз дар мо бо чунин ном албатта ки ҳастанд иншоотҳо марказҳои хизматрасонӣ зимни пурсиш аз онҳо муайян гардид ки он Темуриён аз ҳисоби оне ки номи фарзанди ана ҳамун соҳибмулк роҳбари ширкат Темур ном дорад ва таъкия ба ҳамон номи ширкати худро ҳамчун Темуриён номгузорӣ кардааст. камбудиҳои хеле зиёд дар самти мавриди назар дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар мушоҳида мегардад. аҳли илму фарҳанг дар вилояти Хатлон пешгирӣ намудани ин масъалаи доғро ҳатмӣ медонанд. иброз мегардад ки дар сурати пешгирӣ нагардидан коста шудани забони ноби тоҷикӣ ки таърихи зиёд дорад аз эҳтимол дур нест. бургер, чизбургер, шаурмат, лион, аҷва, коктейли колхози Россия, хот-дог, Максим, барба, бош, кафе Роял, престиж ва боз даҳҳо маркази хизматрасонӣ дар шаҳри Бохтар дида мешавад ки бо забон ва фарҳанги тоҷик бегонаанд ва дар оянда ҳар кадоми он бетаъсири манфӣ нахоҳад монд. вақте ки дар хиёбону кӯчаҳои шаҳр маркази вилоят
назар мекунем ба навиштаҷотҳои рӯи мағозаҳо, қаҳвахонаҳо ва тарабхона нигоҳ карда тааҷҷуб мекунам ки чӣ гуна ба чунин номгузорӣ шудани ҷойҳои фароғатӣ, мағозаҳои марказҳои савдо иҷозат дода бошанд. Чунки ватандорӣ ва худшиносии ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аз он бармеояд ки вай нисбати забони давлатии худаш чӣ гуна эҳтиром ва арзиш мегузорад. номҳои хориҷӣ гузоштан ба мағозаҳо, номҳои кӯтоҳшудаи масалан арабӣ, абуш ё панда ё номҳои таомҳое ки омода мешаванд ки аз хориҷ гӯё оварда бошанд, чизбургер, шаурма ё ин ки умуман номҳои он хӯрокҳое ки омода мешаванду барои мардуми шаҳр пешниҳод мешаванд, ин ғалат аст ва ман гумон мекунам ки ҳар як тоҷир, ҳар як соҳибкоре ки соҳиби ошхона аст, соҳиби тарабхона аст, қаҳвахона аст ё мағозаи савдо аст, пеш аз ҳама эҳсоси хуби худшиносии миллӣ дошта бошад ва номҳое гузорад ки ҷалби одамонро на танҳо ба хизматрасонии онҳо бошад, балки онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ҳам тарбия кунад. ба ҳеҷ ваҷҳ гуфта наметавонем ки ин номҳо ҳамчун бренд истифода шудаанд ва соҳиби ҳар кадоми он иҷозати истифодаи брендро дорад. ҳарчанд дар шаҳри Кӯлоб марказҳое ки номашон аз забон ва фарҳанги ғайр таркиб ёфтаанд кам ба назар мерасад, вале ба андешаи як сокини ин шаҳри бостонӣ бояд умуман набошад. вақте ки як меҳмони хориҷӣ, як шахси аз берун меомадагӣ ба шаҳру минтақаи Кӯлоб ё ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешавад, мо маслан хоҳони он ҳастем ки ҳамин номгузориҳои бисёр зебои тоҷиконаро бинем дар дукону мағозаҳо. Маслан вақте ки як соҳибкор ба сохтмони мағоза шурӯъ мекунад, ягон сохтмони дигар мекунад, дар анамун лаҳза бояд фикр кунад ки як номи дуруст монад, як номе монад ки мақбули ҳама бошад. мо бояд ҷиҳатҳои таърихии худа зинда кунем. агар дукону мағозаҳои мо маслан номҳои қадимаи таърихиро бигирад, алонур мешавад. мо бояд тамоми суннатҳои номгузорӣ, на фақат мағозаҳоро, тамоми номгузориҳоро бояд зинда кунем аз нав. чунки вақте ки инсон маслан як мағозаи зебо дорад, ҳамун мағоза номи зебо дорад ва соҳиби ҳамун мағоза маслан бисёр номи хуб дорад, номи хушрӯ дорад, ин аллакай ҳамун муаррифии таърихи фарҳанги тамаддуни бисёр бои миллати тоҷик аст. вақте ки мо соҳибкор шудем, вақте ки маслан ба хориҷи кишвар рафтем, аз як ҷо молу маҳсулот овардем, мо маслан масъул нестем ки номи ҳамун ширкати аврупоиро монеми шарт нест. ва ҳамун соҳибкор бояд ҳамин хел ифтихори миллӣ бошад ки дар ҳамун ширкат ки рафт номҳои тоҷикиро муаррифӣ кунад, ки ҳамун ширкат номҳои моро гузорад. ана ин ҳамун соҳибкор метавонад маслан роли нақши таърихи худро иҷро кунад. ин тараф якуи масъала ин аст. тарафи дуюми ин масъала ин аст ки ҳамаи соҳибкорҳои мо бояд якон ки донишманд бошанд, дин дурандеш бошанд. шумо маслан маҳсулотро меред, мола маслан барои тиҷорат савдо мекунед, ин хуб аст. боигарии шумо мешавад, боигарии давлат мешавад, боигарии фарзандони шумо мешавад, лекин боигарии маънавиро фаромӯш кардан дар кор нест. аз ҳама чиз дар миллата, халқията, тамаддуна нигоҳ медоред, ин боигарии фарҳанг, маданият аст. ҳамин чиза мо бояд нигоҳ дорем. ва чиз дигар ин аст ки дар байни ҳамаи забонҳо бузургтарин забони тоҷикӣ аст. ҳиндӣ гарчи дар узубат шакар аст, тарзи гуфтори дариш ширинтар аст. мо анамин забонмона бо воситаи анамин чизо бояд реклама кунем, намоиш диҳем, муаррифӣ кунем. дар ҳақиқат ҳамин номгузориҳои аврупоиву хориҷӣ дар шаҳру минтақаи Кӯлоб ниҳоят кам аст. мумкин якта ёки ду мағоза пайдо шудад, лекин гап дар сари он аст ки мо бояд ҳаракат кунем ки ҳамин як ду мағоза ҳам номи аврупоӣ надошта бошад. дар сурати зиёд шудани ин камбудӣ дар маркази маъмурии ҷумҳурӣ шаҳри Душанбе, марказҳои вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ва вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд зиёд шудан ва пешгирӣ нанамудани он доман густурдани ин бегонапарастӣ ба дигар шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла шаҳри Кӯлоб аз эҳтимол дур нест. бо беҳтар гардидани инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ шумораи зиёди сайёҳон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меоранд. номгузории нуқтаҳои савдои хизматрасонӣ низ бояд фаҳмо ва дар доираи талаботи қонунҳои амалкунанда бошад.
زیرا نام زیبا هم میتواند معرفگر تاریخ و فرهنگ قدیمه تاجیکان در زمان جهانی شوی گردد. این مسئله داغ پیدا نمودن راه جدی حل را میطلبد و در صورت ادامه یافتن چنین قاعده ویرانکنی ها به فرهنگ و زبان ملت کهن بنیاد تاجیک داغ وارد می شود که تأثیرش بعد 10 ساله ها نابخشیدنی است. برنامه نیشتر بود منظوری شما. سعادت روزگار نصیبتان باشد.